Ширкати сохтмонии Ньюман Груп. Пас аз ҳамин қадар як ҷоя зиндагонӣ, ҳамин шаб бори аввал танҳо хобидам. Ва продюсер Фаррух Ёрматов. Коргардон Бахтиёр Қудратов. Чӣ? Раҳмат ба ту. Ташаккур ба шумо. Санаи 16 ноябр, соати 11 ва 14. Гир дастатро! Нарасед, маро чӣ шаворамро нарасед. Кохи фарҳанги Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ. Қабул накунӣ, ман ба кӯча мемонам. Дар экрани калон. Алишер, не, шумо хато мекунед. Танҳо як рӯз. Ба ман ҳатто марги модарро нагуфтед. Гӯш кун, модарам аз пушти ту вафот кард. Филми драмавии «Теғи зиндагӣ». Чиптаҳо дар кохи фарҳанги Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ. Телефон 92 714 24 42 ва 92 888 02 38.